дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳукумати ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати рушд додани самтҳои афзалиятноки деҳаҳои дурдасти ноҳия камар бастанд. маҳз дар доираи ҳамин ҳадафҳо корҳои бунёдкорию созандагӣ шурӯъ аз маркази ноҳия то дурдастарин деҳаи он ҷараён дорад. дар ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳия роҳбарияти ҷамоат дар якҷоягӣ бо соҳибкорони ватандӯсти маҳал ҷиҳати рушду нумӯи ҷамоат ва ҷалби бештари сайёҳон камар баста, роҳҳои ноҳамвору таъмирталаби ҷамоатро шағалпӯш карда, корҳои созандагию бунёдкориро дар ҷамоат вусъати тоза бахшиданд. дар маркази ҷамоат ва деҳаҳои он дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, бунёди толори варзишии замонавӣ, ҳаммом, сартарошхона, маркази омӯзишӣ ва як бинои фароғатию маишӣ ҷараён дорад. мо мардуми ҷамоати деҳотиҳои ҳамин тасмим гирифтем ки иншоотҳои ҷашниро то давраи 30-солагии иstiqloliyata ба итмом расонем ва инчунуне ки шумо дар инҷа дидаед як толори варзишӣ хоб бо дарозии 20 метр, дарозишаш ҳаҷми паҳмияш 13 метр бо ташаббуси ҳамин мардуми соҳибкоро мо вай карда истем. тариқи ҳашар қати ҳамин сохтмони мо рафта истодааст ва инчунин як сохтмони ҳамоми замонавӣ ки бо тамоми таҷҳизоташ бо сартарошхонаву бо ҳамоми замонавӣ бо гасниса дар он тарафи деҳаи дигар дар деҳаи шаҳидон инчунин ин сохтмонам рафта истодааст ва як синхонаи иловагӣ дар деҳаи ярхичи боло ки дар тарафи деҳаи ярхич ҳастак инчунин бо ташаббуси мардум бо сарҷамъии ҳамин мардум вай карда истанд. ва мо мардуми ҳои вақте ки ҳамин рушди деҳот эълон намуданд пешвои муаззами миллат мо вай кардем эълон гирифтем тамоми мардум қатъи ҳамсӯҳбат шидем, маҷлисҳо гузарондем, мардум ҳамаш бо як дарки баланд бо як рӯҳияи баланд вай кардан иқдом гирифтанд ки албатта ҳозир ҳамин деҳора ҳамаш рушд кунад, кӯчаҳоша рушд кунад. мақсади мардам ҳам мақсадшу тинҷии ободию пешравӣ аст мардуми ҷамоат. истиқлолият барои миллати мо дастоварди беназир ва неъмати бебаҳост, зеро барои ноил гардидан ба ҳадафҳои олии мардуми кишварамон шароити мусоиди таърихӣ фароҳам овард. яъне дар замони соҳибистиқлолӣ тоҷикистон ба пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат, аз ҷумла ба яке аз самтҳои афзалиятнок рушди соҳаи саноат ва кӯҳкорӣ ноил гардид.